дар семинар-машварати комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони шаҳри Бохтар, масъулони комиссияи интихоботӣ, раисони комиссияҳои ҳавзавии интихоботӣ ва намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллӣ иштирок намуда, доир ба омодагӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ суҳбат намуданд. Ҳадафи асосии семинар баланд бардоштани сатҳи омодагии масъулон ба интихобот, риояи қонунгузории интихоботӣ ва таъмини шаффофияти раванди овоздиҳӣ буд. Зимни машварат масъалаҳои ташкили маъракаи пеш аз интихоботӣ, риояи принсипҳои демократӣ дар ҷараёни интихобот ва ҳамкории комиссияҳои интихоботӣ бо сохторҳои дахлдор мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ҳамчунин иштирокчиён дар бораи тартиби кор бо рӯйхати интихобкунандагон, нақши нозирони дохилӣ ва байналмилалӣ дар интихобот, инчунин роҳҳои таъмини иштироки фаъолонаи шаҳрвандон табодули афкор карданд. дар семинар-машварати комиссияи шаҳрии интихобот масъалаҳои муҳими марбут ба омодагии ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ баррасӣ карда шуд. зимни ҷаласа таваҷҷӯҳи хос ба раванди ба қайдгирии кормандони воситаҳои ахбори омма, фароҳам овардани шароити муносиб барои мушоҳидони байналмилалӣ ва миллӣ ва риояи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ зоҳир гардид. дар семинари имрӯза вобаста ба ташкил намудани корҳои пеш аз интихоботӣ, яъне ки омода намудани участкаҳо, омода намудани рӯйхати интихобкунандагон ва тартиби ба қайдгирии овоздиҳандагон оид ба ин масъалаҳо бо иштироки раисони комиссияҳо, раисони ҳавзаҳо ва раисони маҳаллаҳо ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани интихоботи дар пеши сода семинар машварати омӯзишӣ гузарондем. ҳамчунин дар мавриди ташкили чорабиниҳои иттилоотӣ ҷиҳати тарғибу ташвиқи интихобкунандагон барои иштироки фаъолона дар интихобот маслиҳатҳои муфид дода шуд. масъулон доир ба насби лавҳаю овезаҳои иттилоотӣ дар участкаҳои интихоботӣ, ташкил ва истифодаи қуттиҳои сайёри овоздиҳӣ, инчунин насби пантусҳо барои шахсони имконияти ҷисмонияшон маҳдуд таъкид гардид. гуфта шуд ки тамоми омодагиҳо бояд дар сатҳи баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои қонунгузории кишвар анҷом дода шавад, то ин ки интихобот дар фазои озод, шаффоф ва демократӣ сурат гирад. дар фарҷоми семинар саволу ҷавоб баргузор шуда, иштирокчиён фикру пешниҳодҳои худро оид ба беҳтарсозии ҷараёни омодагӣ ба интихобот иброз намуданд. амонулло бахтиёрзода, абдуқаҳҳор ҳамроҳхонзода барои барномаи иттилоотии ахбор.